Ассалому алайкум, подписчикони азиз ва тамошобинони муҳтарам. Хуш омадед ба канали Абдуллоев. Имрӯз дар бораи намуди комментарие ки бародарон навистанд дар бораи ҳамо гап мезанем, яъне чӣ хел суратҳои удаличидагиро восстановид кардан ва дар телефон пулт скачат кардан ё ин ки телефона ҳамчун пулти таҷҳизотҳои электронӣ истифода бурдан. Хуб, дар аввал суратҳои удаличидагиро восстановид мекунем, баъд видеоро давом медиҳем. Канале ки мехоҳам ба шумо тавсия диҳам, ин канали Зижи мебошад, яъне ба таври дигар корубори зиндагӣ. Канал навотасис аст, вале беҳтарин видеоҳо дорад. Мисол яке аз видеоҳои ӯ рамзу рози муваффақият дар касбу кор, амон аз гапи мардум, 5 роҳи осони фурӯши мошин, яъне видеоҳояш беҳтарин аст. Танҳо подписчи кам дорад. даромада аз номи канали мо дастгирӣ кунед. Каналша ба фикрам дар оянда ҳам видеоҳои беҳтарин мебарорад. Диск дигер чиқадар ки дидед, якум да буромад диск дигер фото рекавери. Медуроем амира скачат мекунем, баъд открит мекунем, медуроем дри программа. Начать простой поиск изображения ҳаст, бо иҷода полное сканирование ҳастай. Полное сканирование да иҷа бояд телефон рут дошта боша. Ба ҳар як қисми ҳамин дискҳои телефона якта метавонед ки занҷед, яъне агар аз полное сканирование истифода баред хуб мешавад. Накем ба фикри ман дар бисёр телефонҳо рут неста, барои ҳамон начать простой поиск изображения мекунем. ва чиқадар ки мебинед дар инҷода ҳама суратҳои удаличидагӣ мебурояд. ман уже 182 та сурат буровард. поиск менам хе поискша тамом мекунад, ҳамаи суратҳоро мебурора. ва метавонед кадом сурате ки хитонро дар кора восстановид кунед. ман дар мисол агар ҳамин сурат дар кор боша, вибро мекунем. барои восстановид кардан ҳамин суратро интихоб мекунем. ҷадаят ипараш дар ҳамин сурата 3 нуқта аст, ҳамонда меҷихем сохранить этот файл локално, ҳамонда зер мекунем. мебуроя ҷа папка, мисол як папкаро мегирем, инҷа папкаи application, вибрат папка application зер мекунем, сурат ҳамонҷа восстановид мешавад. чиқадар ки дидед, як сурат восстановид шуд. ҳамин тавр кадом сурате ки шуморо дар кора интихоб мекунед ва мисли ҳамин восстановид мекунед. мисол агар 2-3 таро восстановид кардани бошад, инҷа 2-3 таро мегиред, болода восстановление нависта меҷихед, сохранить файл в другой папке на вашем устройстве. инҷа интихоб мекунед, вибрат папка application мекунед, восстановид мешавад. тамом. шумо медонед ки дар замони ҳозира смартфонар ҳамчун пулти таҷҳизотҳои электронӣ истифода бурда мешавад. ба монанди телевизорҳо, кондитсионерҳо, ресейверҳо, DVD-ҳо ва ғайраҳо, яъне ки ҳама намуд таҷҳизотҳои электронӣ қариб ки истифода бурда мешавад. барои он ки фаҳмед ки телефони шуморо ҳамчун пулт истифода бурда мешавад ё не, шумо бояд донед ки телефони шумо икпорт дорад ё не. ва барои донистани ин шумо бояд донед худи икпорт чист. икпорт калимаи кӯтоҳшудаи инфракрасни порт мебошад ки ба айёрии мавҷҳои инфрасурх маълумотро аз як таҷҳизот ба таҷҳизоти дигар мегузаронад. агар касе ки телефонои кнопкагӣ дошта бошад, яъне ки дида бошад дар вақташ, дар мо икпорт вуҷуд дошт ва дар ӯ телефонҳо икпорта ҳамчун як телефон ба телефони дигар маълумот фиристанда, яъне ба монанди блютуз вайфай истифода мебурданд, яъне бози мефиридан, видео мефиридан, сурат мепарафтан, музика мепарафтан, барои ҳамиҳо истифода мешид. ва скорости икпорт хеле суст буд, 100 килобайт секунд, яъне ки дар як секунд 100 килобайт мегузарондак аз як таҷҳизоти дигар, лекин дар ҳамин дистансияи дурдам қабул мекард, яъне ки иш ба иш пайваст мешид. ҳатто то масофаи 100 метра иш ба иш пайваст шуда
маълумот гузаронда метавонист агар як телефон дар телефони дигар. Фақат бояд ҳамон точкаҳои экпорта дар як рост бояд қабида меистодан, яъне ки дар як рост бояд мешид ва маълумот аз як таҷҳизот ба таҷҳизоти дигар мегузаштаг. Ва вақте ки ҷои телефонҳои кнопкагира смартфонҳои навро омад гирифтак, ҳамин тавр ҷои экпорта Bluetooth Wi-Fi гирифт. Яъне дигар экпорт дар телефонҳои дар смартфонҳои нав вуҷуд надоштаг. Ва ҳамин тавр соли 2013 Samsung ва HTC телефонҳои нави худшонро бироварданд ки дар ваё экпортра ҷой дода буданд. Яъне Samsung Galaxy S4 ва HTC One M7 дар ё экпорт вуҷуд дошт ва худи компания барои ҳамон дар ё экпорт ҷой дода буданд ки телефонро ҳамчун пулти таҷҳизотҳои электронӣ истифода бурда шавад. Яъне ба фикр ми фикри зур буд. Компания хеле зур фикр карда буда мира ва барои оне ки шумо агар чӣ тавр истифода бурдани ҳамира биомӯзед, медонед iPlay Market ҳастай программое ки ҳамчун пулти телевизор кор мекунад ба монанди TV Pult, Shure, Control It. хубтараш ба фикри ҳамин TV Pult ҷое ки Control It-а скачат кунед, мешавад ё программои беҳтаринанд ва чӣ хел ё кор мекардан, ё ҳар як кнопкае ки дар он программаҳо ҳаста ба худшон бигем як функсияи хос доштанд ва ҳар як пункт барои худаш алгоритмҳои хос дошт ки барои ҳамин мисол пункти як телевизор дар телевизори дигар туғрӣ намегирифтад. Барои ҳамин баъзе одамо мегӯянд ки мо программаро скачат кардем, дурӯғ будай намешуда. О телефони шумо ки экпорт надошта боша, албатта намешава охи истифода бурда ура. Ва барои телефонҳое ки экпорт надоранд, шумо метавонед экпорта AliExpress заказ кунед. Чӣ хел ҳастай экпорт ҷек ҳастай, медуред дар AliExpress менависед экпорт ҷек, мебурад заказ мекунед, миёранд дар он ҷои наушник мезанед амура, телефони шумо экпортдор мешавад, метавонед истифода баред. баъзе телевизорҳоро намешава ҳамин программое ки дар Play Market ҳаста, барое ки ваё пеш биромадагианд. ба программо алгоритмҳои ҳамон пултҳои ҳамонро дохил кардаги нестанд дар ин программошон. Ва ҳастай баъзе программае ки мега ки агар телевизори шумо дар ягон модели пулти мо туғрӣ нагирифт, пулти телевизортон аз сурат гирифта рӯй кунед. хуб, ин буд видеои имрӯзаи мо. То видеои дигар дар паноҳи худо бошед. Шейтон. Покаж камера.